Салом алайкум, дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯзаи мо бо хоҳиши дили шумо, подписчикони азиз, ҳамин гила гуфта будем, ба цвети шоколадный бизад. Дӯстон, ина мо цвети шоколадный қати задем гила. Нигоҳ кунед, чӣ хел ба зеб омода цвети шоколадный қатиам. Ва дӯстон, дастгириро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. Мо бо дастгирии шумо пешравӣ мекунем, дӯстони азиз. Ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман даромада обуна шаванд. Ва касоне ки мехоҳанд хел ремонт кунанд, дӯстони азиз, дар номерҳои болои экранбидагӣ занг бизананд, нашоти нарху наво чақчақ мекунем, ё ки дар Ватсап имо нависонанд. Ва дӯстони азиз, дар ҳамин гили зангии мо шаш дона колер расход шидагиаст, 3 литр эмульсия ва як клей ПВА расход шидагиаст, дӯстон. Ва гил дар болои шпаклёвка задагиаст, дӯстон. Шпаклёвка эмульсия кардагӣ нест, шпаклёвка нав задагиаст, даже шприт кардагӣ нест, дӯстони азиз. Ва видеоро тамошо кунед то охира, дӯстон. Агар имкониятш бошад, дар имо, Ватсаптон поделиться кунед, боз хубтар мешавад. Ва боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дӯстони азиз.